ҳайати меҳмонон нахуст аз намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ дида намуда ба маҳорату санъати баланди ҳунарварӣ бонуони хатлонӣ баҳои баланд доданд. Сипас дар толори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилоят бо иштироки ҳайати меҳмонон аъзоёни шӯрои ҳамоҳангсозии байниидоравӣ оид ба масоили пешгирии зӯроварӣ дар оилаи назди раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти хатлон шӯрои навбатӣ ба кори худ оғоз кард. Раҳимзода Раъно, сардори раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилоят нахуст ҳайати меҳмононро хайрамақдам гуфт. Сипас фикру ақидаҳои худро марбут ба фаъолияти шӯрои ҳамоҳангсозии байниидоравӣ оид ба масоили пешгирии зӯроварӣ дар оила дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа баён намуд. Нақши шӯрои ҳамоҳангсозии байниидоравӣ дар ҳалли мушкилоти доғи рӯз, пешгирии зӯроварии хонаводагӣ, тарғиби ҳаёти солим, устувор нигоҳ доштани оилаҳо арзанда унвон карда шуд. Дар идомаи кори шӯро ҳамчунин Елена Максименко, директори филиали ГОПА дар ҷумҳурии Тоҷикистон, марбут ба татбиқи лоиҳаи пешгирии зӯроварии хонаводагӣ изҳори назар кард. Гуфта шуд ки ҳадафи аслии лоиҳа паст кардани сатҳи зӯроварӣ дар оила ҳамчун поймолкунии маҳзи ҳуқуқи инсон ва инчунин баланд бардоштани савияи маълумотнокии мардум оид ба масоили зӯроварӣ дар оила мебошад. мавриди зикр аст ки лоиҳаи мазкур бо дастгирии молиявии ҳукумати Швейтсария аз соли 2004 дар Тоҷикистон амал мекунад. Дар ҷараёни кори шӯрои ҳамоҳангсозии байниидоравӣ оид ба масоили пешгирии зӯроварӣ ҳамчунин сардори раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилояти Суғд марбут ба масоили баррасишаванда бахусус пешгирии зӯроварӣ дар оила омилҳои асосии зӯроварии хонаводагӣ андешаронӣ кард. Гуфта шуд ки бо вуҷуди татбиқи барномаҳо пурзур намудани корҳои таблиғотӣ байни ҷомеа ҳанӯз ҳам мушкилоти пошхӯрии оилаҳо ҳамчун доғи рӯз боқӣ мондааст. яке аз омилҳои пошхӯрии оилаҳо низ ба зӯроварии хонаводагӣ рабт дорад, гуфта шуд зимни кори шӯро. андохтани таҷрибаи байни ҳамдигарӣ ба иттилои иштирокдорон боиси беҳдошти сифати кор дар ин самт мегардад ва ба қадри имкон зӯроварии хонаводагӣ пешгирӣ карда мешавад. ҳадаф аз баргузории ин машварат пеш аз ҳама ин мубодилаи таҷрибаомӯзии ду вилоятҳои бароманди обрӯи ҷумҳурии Тоҷикистон ва албатта мо дар ин машваратҳои омӯзишӣ пеш аз ҳама равона мекунем ба масъалаҳое ки имрӯз мутаассифона ниҳод ва меҳвари баъзе муаммои проблемаҳо дар ҷомеа аз ҷониби занону духтарон. ҳалли масъала, муаммо, роҳ ва механизму барои пешгирии зӯроварӣ дар оила нисбати занон. ва имрӯз мо бори дигар аз вохӯриҳои судманд бо ин вилоятҳо ки дар ин ҷо мо ташриф овардем, пеш аз ҳама барои бархурд, барои пешбурд, барои тараққиёт ва номӯи кишварамо, барои саҳми арзанда, барои хосатан барои фаъолияти беназир ва муваффақ гаштан ба бисёр масъалаҳо ки оид ба масъалаи занону духтарон ҳастанд, боварии комил дорам ки имрӯз ҳар як зан, ҳар як модар, ҳар як ҷавондухтар барои пешбурди ҷомеа саҳми арзандаи худро мегузорад. дигар аъзои шӯро низ оид ба самти фаъолияти корияшон маълумот дода факту далелҳои исботкунандаи амалҳои зишти хусусияти зӯроварӣ доштаро ба миён оварданд. аъзои шӯро Варқа Зайниддин марбут ба худкушиву худсӯзӣ бо пеш овардани далелҳо вобаста ба 11 ҳолат зиёд шудани худкушии занон дар давоми моҳҳои сипаришудаи соли равон дар қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта фикру ақидаҳои худро аз нигоҳи таҳлилӣ баён намуд. ҳамчунин оид ба ҳолати афзоишёбии бемории вируси норасоии масунияти одам андеша ба миён оварда қайд дошт ки тибқи омори расмӣ дар ҳудуди вилоят 3200 сироятёфтагони ин беморӣ ҳаёт ба сар мебаранд ки ин масъала низ боиси ташвишу нигаронист. намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон, суди вилояти Хатлон низ марбут ба масоили баррасишаванда андешаронӣ намуданд. дар интиҳои кори шӯро байни ҳайати меҳмонон ва аъзои шӯрои ҳамоҳангсозии байниидоравӣ оид ба масоили пешгирии зӯроварӣ дар вилояти Хатлон марбут ба масоили баррасишуда мубодилаи афкор ба миён омад. ҳамкорӣ бо иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ки мақсад ва ҳадаф бояд ки бошад барои пешбурди ҷомеа ва барои пешгирии амалҳои ношоиста, амалҳои нозир. зеро дар ин ҷода ман гуфтанӣ ҳастам ки дар
фақат новаста аз оне ки имрӯз кӯшишҳои зиёд, харҷҳои зиёд барои беҳтар намудани фаъолияти занон равона гаштааст, вале мутаассифона баъзе амалҳои нозебу ношоиста дар ҷомеаи мо аз ҷониби занону ҷавондухтарон вуҷуд дорад. Ва фикр мекунам ки имрӯз машварати омӯзишӣ, имрӯз мубодилаи таҷрибаомӯзии байни миллатҳо барои пеш гирифтани анамин ҳодисаҳо ва амалҳои номатлуб як қадар такони бори дигарро медиҳад ва албатта зарурияти он ҳаст ки мо на танҳо имрӯз мо бояд ки ҳамавақт ва сармашқи кории худ истифода барем. ҳамчун рамзи эҳтиром ба ҳайати меҳмонон аз тарафи раёсати корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят тӯҳфаҳои хотиравӣ супурда шуд.